ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номераи имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги Астрабадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар наздикии аэропорт гуфтага аст пеши Хитой бозор. Аэропорти Душанбе мегӯяд то ҳамин хонара 900 метр роҳ аст. Ҳамин маълумот аст бардорам. Опшин 5 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардаги тайёра, якта калидор, ошхона, баня, якта дигар веранда дорад. Гирди хона полни худ маҳкама дӯстони азиз, яъне ки обсоичам аст. соҳиби хона мегӯяд срочно мегӯяд камтар қарзор шудагим, ба ҳам хотири хонара мегӯяд фурӯш намудам, не ки ҷои беҳтаринай бо нархи 330 000 сомонӣ. боз мегӯяд савдо мекунем. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% тайёра мегӯяд оформ када метия мегӯяд камтар қарзор шуда мегӯяд срочно сум даркора бардорон. ҳуҷҷат ягон проблема надорад. Кадоми харидори аниқа мегӯяд боз муомила мекунем дар территорияи Душанбе наздикои аэропорт пеши Хитой бозор гуфтаги аст соҳибшон. дӯстон, агар шумо хали хонаҳои фурӯшӣ, замин, квартира, мошин, мағоза ягон чи барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед ки маълумотои пурраша қатъи суратош дар номерои имо ба саб рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯш рекламада мемонем. квартираи фурӯши навбатии Астрабадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ дар пеши коргоҳ гуфтага аст соҳибшон. духонага квартира бардорон дар ҳафтум ошёна қарор дорад. 64 квадрати метр ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, не ки ремонти хона пурра нест. баъзеош абои, яъне ки паклов кардаги аст, баъзеош кардаги нест. дӯстони азиз, ки хона мегӯяд як 60-70% тайёра, дигар ремонт шахтон мекунед. канализатсия ҳама чизои пайваст дора мекардаги аст. хоб, бо нархи 180 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд арзон мекунед. ҳуҷҷатша мегӯяд мохомо тайёр карда метавонед. ҳуҷҷатош мегӯяд 100%. ба мошинам алиш мешавад бардорон. мошин кардам алиш мекунем мегӯяд 64 квадрат метр духонага пеши корвонда, яъне ки домои амо балян ошёна бардорон ҳафтум ошёна шуда қарор дорад. хоб, кадом метавонед ягон маълумотро нафаҳмида бошед, марҳамат метавонед ки дар рақамошон занг занед, бештар маълумотро гиред. аз шумо хоҳиш ки лайкто намонед то охираш тамошо кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлиги Астрабадрон қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ. дӯстони азиз, ки тарафи Калхозобод Чапаев мешавад, аз Қурған, яъне ки болотар аст. ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ Румӣ 8 сотиқ замин ки замини обия мегӯяд, яъне ки дар инҷа хона карда мешавад. одамо полни худ зиндагӣ доранд. бо нархи 85 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд савдо ва яъне ки муомила мекунем. вариантҳои алиша масла мегӯяд квартира мегӯяд территорияи шаҳри Қурған бошо мегӯяд алиша мекунем. кадоми замин аз сумкате мехарам мегӯяд муомила мекунем. ҷош ҷои нағза мегӯяд хай бо хитон аниқ карда гирем дар ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ Румӣ муомила дорад. дӯстони азиз, марҳамат занг занед. шумо агарам хали замини фурӯшӣ ёки хона, квартира ягон чи барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед маълумотои пурраша қатъи суратош дар номерои ватсапи мо рӯй кунед. мо фурӯшта рекламада мегузорем. квартираи фурӯши навбатии Астрабадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага аст дар Мардонда қарор дорад. ҳамин хел маълумот аст. як хонага квартира бардорон дар сеюм ошёна қарор дорад. 29 квадрати метр ки ремонт кардаги, ремонти нав, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис дорад. срочно мегӯяд мефурӯшем бо нархи 276 300 сомонӣ. ин нарха мо мондаги нестем, ин нарха соҳиб шумодаги аст. дӯстони азиз, харидори аниқ боша мегӯяд бо гап мезанем, яъне ки бо муомила мекунанд. дар наздикиш мегӯяд пеши ҳамин домда мегӯяд садик, мактаб, ҳамин хел чизо, мағоза ҳаст. дӯстони азиз, ки дар Мардон қарор дорад. бо хай муомила дорад. дӯстони азиз, марҳамат, хай бо худтон бинед, занг занед, бештар маълумотро гиред аз соҳибшон.
аз шумо хоҳиш кунем меҳнатҳое ки мо барои шумо мекунем монтаж карда реклама карда мепартем шутоби лайк монем дастгирӣ кунем ва навори моро дар ватсапи мо то подписа кунем. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ аз сарбародарон инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пойтахт. хоб дӯстони азиз, наздикиҳои корвон мега, яъне ки пеши дарёи Кофарниҳон баъди корвон мешавад. ҷамоати Чоргултепа мегуфтага ҳам наздики корвон ҳам ноҳияи рӯдакӣ дохил мешавад. рӯ барои част гуфтага аст ҷамоати Чоргултепа пеши мости корвон, яъне ки дарёи Кофарниҳон. обши мега 3 сотиқ замин аст, 3 дар хона кардаги тайёра, 1 та калидор, ошхона, баня, чойлӯби ангур, дарахтони мевадиҳанда, об света дорад. маълумотҳои аниқша метавонед ки бо аз соҳибшон як бор пурра карда гирен. бо нархи 280 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд савдо ва муло мега аз 280 000 сомонӣ савдо ҳам дорад. ҳамин як дона сурат дошта ҳамеша хай пешниҳод кардаги ҳастам бардорон. хоҳед рафта аз пешбинӣ ва савдо кунед, яъне ки шаҳри Душанбе ҷои соза мега соҳибшон барои зиндагӣ кардан. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сарбародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пойтахт дар Маяковский гуфтага аст соҳибшон. шаҳри Душанбе, райони Маяковский. духонага квартираи бардорон дар якум ошона қарор дорад. 38 квадрати метре ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз. ҳамин хона намегӯяд дар ҳамин ҷо чизе аст, бо ҳамаи чизи чораш мега мефурӯша мега қатишон метия мегӯяд, яъне ки бо нархи 300 000 сомонӣ. савдо дора мега арзон мешав мега соҳибшон аниқ, яъне ки муомилаи хубам дорад. 38 квадрати дохонага квартираи бардорон 300 000 сомонӣ. чихелдеси хона хай тайёр аст барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. ба шумо ки агар ҳамин квартира писанд омада боша, агар маъқул карда боша, нарх набошад, агар ба шумо туғри гирад, боз муомила дорад. марҳамат дар рақамошон муроҷиат кунед, қатишон масъулият кунед, ёки аз ҳама хубаш рафта бинед ва савдо карда гиред. бозам бардорон агар такрор шав меҳнатҳои моро қадрдорӣ кунед, лайкота намонед ва чӣ хонае ки ба шумо лозим найсад албатта мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ аз сарбародарон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабоз гуфтага аст соҳибшон. обши мега 4 сотиқ замин аст ки 3 дар хона андохтага та баня ошхона. хона дӯстон азиз, яъне ки нопурра аст, коробка аст, сохтмонаш нимкола мондагӣ аст, ҳамин хел мефурӯша мегӯяд. об мега ҳаста мега пеши хона кати об мегзарад, оби менӯшиданӣ ҳаста. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% мега бе ягон камбудӣ. бо нархи 53 000 сомонӣ мега бардорон хай бохтон аниқ карда гирен. шояд ки мисол ҳамин нарх хато ё ки чӣ, барои ки ҳамин нарх гуфтага аст соҳибшон. бо мега ҳам хел вариантҳо мега бо аз дигар ҷои Ҳисора мега дорем, ҳамин хел нархҳода ҳаста. кадоме ки аз ноҳияи яъне ки деҳаи Уртабоз шаҳри Ҳисор ҳам хона харданем марҳамат 4 сотиқ замин хонаш хай фундаменташ, яъне ки деворуш ҳам нимкола бардостагӣ аст. срочно мега аз шумо хоҳиш дорам ки беҳуда занг назанед, фақат одамоне ки аз ҳамин шаҳри Ҳисор, яъне ки деҳаи Уртабоз ҳамин хонахар бошанд, ҳавоё занг зананд мешавад. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сарбародарон инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад, яъне ки дар пойтахт дар поёни корвон гуфтага аст райони Фирдавсӣ. духонага квартираи бардорон дар 5-ум ошина қарор дорад. 52 квадрати метре ки обсвет шавма, яъне ки заронага аст. хоб дар дуруни хона мега баъзе хонаҳош уже под абои тайёр аст, ванна дора, унитаз, увалник, ҳамин хел чизошам ҳаст бардор. хай чихелдеса баъзе хонаҳош нимколам хеле корош мондаги аст. хитон дигаршам мекунем бо нархи арзон мефурӯша мега 150 000 сомонӣ. кадомто ки мехаред марҳамат метавонед ки дигар маълумотша гиред. хонаҳо ҳамаш тайёр нест бардорон, яъне ки баъзеҳош под абой тайёр карда ванна, унитазшам овардагӣ ҳастанд, яъне ки хайхтон бо установка чӣ боша ба дили хитон карда мегирем. 150 000 сомона бо арзон мекунем мега доми 7 ошунаи дар 5-умаш қарор дорад. мумкин лифт ано барои ки лифт гуфтагӣ нестанд, аз замин 6-ум ошуна амин лифт мешавад бардорон. хай бо намедонам ё чӣ хеле проект кардаги аст, срочно мегӯяд, дар ҳамин рақамошон занг занед, бештар маълумотша гирен. шумо агарам хеле квартираи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ё аз дигар ҷое ки хона, замин, чизе ки мошинам дошта бошед барои реклама кардан дар ватсапи мо партен, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аз сарбародарон хонаи заминӣ аст ки қарор дорад дар пойтахт, яъне ки шаҳри Душанбе дар райони Шоҳ Мансур гуфтага аст соҳибшон.
Option мега дӯстон азиз 6 сотих замин ҳастае ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае ки як кухни, ошхона, баня ҳамин хел чизо ҳастае. Гирди хона маҳкама хонаи заминӣ ҳастае ки дарахтони мевадиҳанда дорад, рӯи ҳавлишам стяжка кардагӣ тайёрае, яъне ки фақат медорад зиндагӣ ремонти хона ремонт дорад ки барои зиндагӣ мешавад. Бо нархи 270,000 сомонӣ боз савдо мекунем мега райони Шоҳмансур гуфтага гиҷошта тачне аниқша нагуфтиян. Кадометон ки агар ҳамин территория хариданӣ бошед маҳрамат нарх навушон агар ба шумо тоғри гирад метавонед ки муроҷиат карда бештар маълумот гиред. аз шумо хоҳиш ки фақат лайка намхели мондан гиред фаромӯш накунед. Квартираи фурӯшии навбатии сарбаҳдорон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар шаҳраки Шаҳрура қарор дорад. Духонага квартира мега дӯстон дар дуюм ошӯна мега не ки хонаи ду ошӯна бардор яъне ки ду этажаи ранги пастак где-то ранги союзне бардор ки хона ранги ҳавлӣ ҳисоб мехӯрад мега соҳибшон хайбухтон ани хидам мегирад қатиш бо сарай парай дорад. 120 квадрати метр мега обсвей дорад, ошхона, баня ҳамин хел чизо ҳаст ки обшумега қариб 150 квадрат мега зиёдтар ҳастае ки қатиш бо хали сарай ҳамин хел чизо дорад мега заминчашкати қайхтон бо аниқ қадам мегирен инаи суратҳои аввалша мега ва суратҳои дуруни хона ҳаст. дӯстони азиз хоб аниқтар маълумотша мега чон мега занг зарам ма мефаҳмам мега барои ки квартира камтар хали непонятния хали аниқ фаҳмодаги хонаҳои ду ошӯнаи пешина мега не ки ремонт кардагиае бо нархи 140,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегад арзон ва муомила мекунем срочна мегад дуруни хонаҳо 55 квадрат мега берунушкати ҳисоб карда яъне бо маслиҳат дорад. маҳрамат хай бо аниқ маълумотша аз соҳибашон гиред. квартираи фурӯшии навбатии сарбаҳдорон қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ яъне ки шаҳри хуҷанд дар 12 микрорайон қарор дорад назди масҷиди такво гуфтага ҳастае сари роҳ дар мега хона 12 микрорайон тунадид хайбухтон аниқ қадам мегирен доми 11. як хонага квартира бародарон дар 5 ошӯна қарор дорад 35 квадрати метре ки обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳастае. хобхона мега хай ремонти средния мега хона без посредника мега соҳиби хона мегад ҳамира чон фурӯш намудиян яъне ки без посредника хона мегад ҷои созда мегад яъне ки ду хонагам ҳисоб мехӯрад ки 35 квадрати метре обсвей бошад ремонти хона миёнае бо нархи 180,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. нархи ахиронша мега дигар арзон намешавад бадонед без арзон гуфтага ҳастае нархи ахиршае. хоб ба кадом дӯстоне ки аз шаҳри хуҷанд аз 12 микрорайон хедом агар дар кӯ бошад песи масҷид мағоза ҳамаш ҳаста мега ҳамаи условияи хона тайёра не ки хай ремонташ миёна ҳастае балкон ҳаста дӯстоне аз маҳрамат дигар маълумоти пурраша бо аз соҳибашон гиред. квартираи фурӯшии навбатии сарбаҳдорон қарор дорад дар шаҳри қурғонтепа аз қурған болотар яъне ки дар ноҳияи ҷалолиддини бахши румӣ мешавад. аз қурған як 15-20 километр усарак ҳастае ки тарафи чапаи калхозобод мешавад. квартира дар ҳамин территорияе. хоб сехонага квартира бародарон дар дуюм ошӯна қарор дорад. квадратша нагуфтиян чанд қай барои ки ҳисоб карда натавонистан мегад пеши пивозавод дар мега оромӣ дарё гуфтага ҳастам хеле маълумот ҳастае яъне ки такси мега то пешаи квартира меравад. хоб аз ҷалолиддини балхи се гуфтага ҳастае бо нархи 160,000 сомонӣ боз савдо ва муомила дорад. срочна мега кадоме ки мехоҳад биен аз пеш бинем мега бо савдо мекунем. хона ремонти нав кардагиам мега хай созаи дуюм ошӯна сехонага квартира квадратша нагуфтиям бародарон. хоб маҳрамат рақамошон мондага ҳастае метавонед ки пурра карда гирен аз соҳибашон ноҳияи яъне ки абдурраҳмон ҷомони бахшиш яъне ки ҷалолиддини бахши румӣ узри зиёд дӯстони азиз. хоб шумо агар амхали квартираи фурӯшӣ мошин квартира мами замин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошем бародарон метавонед ки маълумоти пурра қатъи сурат шоҳӣ кунед мо фурӯш намемонем. ин бо 12 хонаи фурӯшӣ то видеои оянда худо нигаҳбонтон.